мехоҳӣ ки амрико ё ки аврупо биёӣ кор кунӣ ай $3000 зиёд кор кунӣ, подписаться ки лайкамон дар комментария навис. ман мехоҳум навис. Мо ҳатман бо тамос мешем ба ту. Ҳама визара сатвоиза туғрӣ мекунем. Мебиёӣ ҷои кор таъмин мекунем, ҳамаша мекунем. Миёӣ кор мекунӣ, маблағи ништяк ки 100% бе ягон хавотирӣ. Салом алейкум бардоро, инам хеле якчанд та видеонаора тамошо кардем. Дар Instagram, дар TikTok, дар YouTube мебура. Бачҳое ки дар дигар давлатҳо ҳастанд, Аврупо, дар Амрико, дар Мексика, дар тоҷикои худмо мебуранд, мегӯянд ки мо сатвозия шумо дар виза мекунем, ана кор таъмин мекунем, донишгоҳ ҳамаша мекунем. Чӣ гуфтанӣ будам? Хотиррасон кунем тона. Барое ки хотиррасон кардан як савоб аст. Ана бовар накунед бардоро якмуш. Ҳамин касе ки мегӯяд ки сатвоиза виза ҳаст, бовар накунед бардоро. Ягон кас шумо да гарантия додан наметавонад ки виза сатвоиза мекунанд тона. Одамое ки грин картае бурд кардагиянд ба ҳамоё отказ метиҳанд. Ҷавоб наметиҳанд шуна, мегӯянд ки мо қабултон намекунем. Оиди маошо бардоро. Маош мегӯянд ки $3000 $5000 итари утари бардоро. Идам бовар накунед. ҳар хел давлат ҳар хел маош дорад. ҳар хел корхона ҳар хел маош дорад. Фаҳмидед? Шумо бояд фаҳмед ки пеш аз налог, пас аз налог ҳаст. $3000 кор кардед, баъдаи налог мумкин $2000 шавад. И гапшам ҳастай. Ҷои истиқомат ҳастай, хурду хӯрок ҳастай. И бисёри вазъиятҳо дорад. Оиди виза. Ҳар як шахсе ки шуморо мегӯяд ки сатвоиза матала виза туғрӣ мекунам, ӯ дурӯғгӯяй. Як видеонаора дидам, мегӯяд ки Ирландия биёед, шумо дар туристӣ виза мекунем. Ирландия омадед, самолёт мефуроед, дар ҳамон аэропорт мо шумо да визатона иваз мекунем ба визаи корӣ. Дурӯғ аст бардоро. Бовар накунед. Бачаҳои тоҷикои худмо ҳамин гапа мегӯянд. Бовар накунед бардоро. Русҳо мегӯянд ки доверяй, но проверяй. ҳамин як каса хоб қабул кардед, худтон тасдиқ кунед, худтон як бор санҷед ки дар ҳақиқатан ҳамин ҳаст ё ки нест. Фиреб нахӯред бардоро. Суми шумост, ҳуҷҷатҳои шумост. ҳар як қадаме ки визави консултант ё ки ҳамин гуна одамо корбарӣ мекунанд кати шумо, ҳар як қадам шуна таҳлил кунед бардоро. Фаҳмидед? Ӯ суми хунии шумо аст. Ӯ ҳуҷҷатҳои шумо аст. Фаҳмидед бардоро? Мо ин гуна корҳоро намекунем, лекин медонем ки ин гуна корҳо хеле чегум нодуруст аст. Фиребгарӣ. Корҳои оддиш барои омадан ба Аврупо бо мегум донишгоҳ. Хулоса, агар шумо хоҳед ки Аврупо ё ки Америка бирен, бардоро дар ҳама роҳи осонтараш и донишҷӯӣ. Яъне ягон коллеҷа пайдо кунед ки арзон бошад. Коллеҷ забони англисӣ ё ки забони ҳамон давлате ки шумо меравед. Агар ки шумо Амрико хоҳед рафтан ё ки Канада, ягон коллеҷа ёед ки арзон бошад. Коллеҷи забономӯзӣ меравед, виза мекунандтона, да ҳама оддитариш ҳамияй. Легальный способа. Фаҳмидед бардоро? уҷа меред, як сол мехонед, пас аз як сол шумо кор меёвед, метавонед легализатсия пас кунед. Давлатҳои Аврупо ҳамин аст бардоро. арзонтарин коллеҷҳо дар давлатҳои Болгария, Румения, ин ҳамин давлатҳода ҳастанд. Литва, Латвия, ҳамаё визаи аврупоӣ 100% мекунанд тона. Лекин бояд шумо тасдиқ кунед ки шумо дар ҳақиқатан мехоҳед ки донишҷӯ шавед ва туда. Лекин мекунанд тона. Ин роҳи осон шавад бардоро. Оиди кори дар ферма. Иам ҳастай. Кори фермаам ҳастай. Метавонед ки дар ҳамон вебсайтҳои Профорс ҳастай, Остordek ҳастай, AgriHR ҳаст, бо дигарҳо ҳастанд, як дусета дига. Ҳамашда бояд тасдиқ кунед бардоро. Худтон бидроед, суолҷавоб кунед, ҳамаша худтон аз ҷониби худтон фақат ҳал кунед бардоро. Ягон та и корхонаҳо маблағи шуморо намегиранд, аз шумо ягон чиз хоҳишмандӣ намекунанд. Фақат як интервю мегузаронанд, пас суми визая худтон дар ҳамон визави консулса месупуред, тамом бардоро. Фаҳмидед? Намедонам ҳозир ки шодагӣ ҳаст, сезон адбор ҳаст, намедонам худтон бидроед бисанҷед бардоро. То ки худтон нахоҳед, ба шумо ҳеҷ кас кӯмак намекунад. Агар ки шумо хоҳед ки дигар одамо кори шуморо ҳал кунанд, сумои калонтона мегиранд, оё кортона ҳал мекунанд, оё намекунанд. Барое ки даже баъде ки ҳамаи шумо да адобрид карданд, 100% гарантия нест ки визара шумо визави консул адобрид мекунанд. Фаҳмидед бардоро? Ҳамеша эҳтиёт кунед ашоди.
давлатҳое ҳастанд ки дар Корея, дар Ҷопон ҳастанд, дар Малайзия ҳастанд, Австралияда ҳастанд. Ҳама ҷоя бинед, на танҳо Аврупою Амрикоя бардоро. Дар Австралия ман худам кайки 1-2 сол, 3 сол пеш дида будам. Дар Австралия дар корхонаи масалан ресторан, дар корхонаи ферма, яъне ана боғ, дигар корҳо буд, фаҳмиден? Шумо бояд ки ҳамёда нависен бардоро. Вебсайтҳои зиёд ҳастанд. Фақат нависен бо забони ҳамё ки мо ҳам хеле одам ҳастем, мо таҷриба дорем ҳамин соҳада. Агар ки имконият шава бо мо кӯмак кунед, мо шартнома мебандем, мебиёем кор мекунем. Боз мегӯям, ягон касда ягон сум наметен. Кай ки шумо бо ҳамун корхона бо ҳамоҳангӣ ҳамсуҳбат мешавад. Яке корхонаҳо ҳастанд ки пули роҳгиротон наметиҳанд, ҳамаша аз ҷониби худ мекунанд, фаҳмидед бардоро? Ия шумо бояд дида худатон махсус буроед бардоро, фаҳмиден? Ҳастай, имконият ҳастай, лекин чӣ хел гуфтагианд, аз банда ҳаракат, аз худо баракат. Ҳаракат кунед, телефонотон дар дастона, интернет шукри худо ҳаст. Буроед, истифода баред аз имкониятҳо. Агар ки забона гӯед ки надонам, забона медонед, переводчик, тарҷумончӣ истифода баред. Вебсайтҳо ҳастанд, ана ChatGPT ҳаст, ҳамаша кӯмак мекунад бардоро, фаҳмидед? Дар амони худо бошед, мо як маркази шаҳр даштагӣ ҳастем. Инами гуфтам ки як ҳамин сухана бугум, хотиррасонтон кунам. Ташаккури зиёд. Бо ягон савол ҷавоб бошад, дар комментария нависед. Ҳаракат мекунем ки ҷавоб тем бардоро. Ҳаракат мекунем, иншоаллоҳ. Худо нигаҳбонатон.